салом дӯстон, ба канали мо хуш омадед ва аз ҳамаи шумо хоҳиш менамоем ки дар ҳамин видео ҳатман лайк гузошта зангулачаро зер кунед то видеоҳои моро аввалин шуда тамошо намоед. ҳама меҳнати мо барои шумо аст. моро ҳатман дастгирӣ кунед. ташаккур. пойафзолҳои босифат аз шарму замши тоза, либосҳои босифат, истеҳзоли Кавказ ва либосҳо аз брендҳои ҷаҳонӣ дастсабка ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон. барои дӯстдорони ҳам классика ва ҳам спортивни вариантҳо ҳар рӯза дар телеграм-канали Шермардон Шоп Бренд пешниҳод мешавад ки силка дар комментария ҳаст. инчунин барои фармоиш дар ватсапи рӯи экран бода нависед. дӯстон, Шараф Давлатмуродов ба майдон бармегардад. варзишгари мо тӯли 1 сол аст ки ба набард набаромадааст. сабаби ин ҳам ба ҳамагон маълум. мусобиқаҳои аз ҳад ками ширкати Белатов мебошад. аз ҳамин лиҳоз созмони амрикоӣ барои як набард ба Шараф иҷоза додааст ки дар дигар созмон биҷангад. расман Шараф Давлатмуродов 1941 зидди Алан Мози 1471 дар мусобиқаи UFC 41 дар вазни миёна 13 апрел ки дар толори Фетисов аренаи шаҳри Владивосток баргузор мешавад вомехӯрад. ба варзишгари тоҷик барор хоҳонем. Нурулло Алиев дар яке аз субуҳдояш қайд намуд ки барои ба UFC роҳ ёфтанаш худаш кӯшиш кардааст. ба яке аз мусобиқаҳои UFC тамошо рафтем ва бо Дана Вайт вохӯрдем ва ба ӯ гуфтам ки ман аз Тоҷикистон ҳастам ва то ҳол аз кишвари мо дар ин созмон нафаре баромад намекунад ва ӯ маро ба шӯъбааш даъват карда инстаграми маро аз назар гузаронид ва хантеро даъват намуда ба ман гуфтанд ки ба ту менависем ва моро ҷавоб доданд. баъдан онҳо ба ман ҳарифро дар мусобиқаи Dana White Contender Series пешниҳод карданд ва ман зуд қабул кардам, гуфт Нурулло дар як суҳбаташ ки чӣ гуна ба UFC роҳ ёфт. бояд гуфт ки Нурулло Алиев аввалин варзишгари тоҷик мебошад ки ба созмони машҳуртарини ҷаҳони UFC роҳ ёфт ва пас аз ӯ Лоиқ Раҷабов, Муҳаммад Наимов ва Муин Ғафуров низ шартнома бастанд. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо аз ҷаҳони MMA. то видеои навбатӣ шоду пирӯз бимонед. хайр.